тоҷикистон бароси хеле зиёд аст. фирдавс насимов паҳлавони шӯҳратдиёр, чемпиони чангкаратаи мамлакат, барандаи медали биринҷии мусобиқоти байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон, воқеан ҳам дар гӯштини ҷудо, дар гӯштини миллӣ яке аз беҳтаринҳо дар мамлакат ба ҳисоб меравад. носир шерхонов алон бояд ба хулосае ояд ки бештар дар ин раванд ба иштибоҳ роҳ надиҳад. вақте ки сари остинро ё ҳамчунин боз ҳам гиребону сари остинро фирдавс дорад, он гаҳ вазъи шерхонов мушкилтар мегардад. аз ин намеҳаросад, дақиқаи дуюмро ҳам акнун пушти сар карданист, аммо ин тартиб аз фирдавс насимов имтиёз ситонидан хеле ҳам мушкилтар аст. фирдавс алон ҳаракати дигар намекунад, лаҳзаи партерӣ боз ҳам қад мегардад. 1.5 дақиқа муборизаи паҳлавонон натиҷабахш анҷом намеёбад. ва воқеан агар мо чун ба маҳорати фирдавс таваҷҷӯҳ кунем, имрӯз ҳам насимов дар вазни то 100 кило дар дидори аввал озод буд, баъдан фарзин ҳусейновро мағлуб кард, сипас боз ҳам анварзода эмомризоро, баъдам ҳам маъсур раҳмоновро ҳам дучори шикаст кард ва ин бори чаҳорум аст ки ҳоло фирдавс насимов ба майдон мебарояд. ва дар хусуси шерхонов месазад гуфт ки ин паҳлавон ҳам дар даври аввал озод буд, шиду акнун ҳарду доштанд. боз носир шерхонов шидои дуюм гирифт ва шерхонов ҳам дар даври аввал озод буд. ин паҳлавони хилъати сафедошта дар даври дуюм халиловро мағлуб кард. шерхонов бо абубакри акобир дар даври чорякниҳои зафар ёфт. ой, хеле ҳам олӣ, хеле олӣ. ва шерхонов ҳатто дигар фурсати муаррифии рақобатҳояшам ин ҷо хотима наёфта буд. дар муқобили икрому дар вохӯрии нимаҳои паҳлавон ғолиб омад, аммо дар ин дидор зуд неву бисёр ҳам сазоворона дучори шикаст шуд ва сазоворона фирдавс насимов дар ин рақобат бароси мубориза бурд ва насимов чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни то 100 кило гардид. воқеан ҳам талошаш, ҳаракатҳояш ва боз ҳамон усули саре ки аксари ғалабаҳои ин паҳлавонро то ҷое мо медонем ҳангоми доштани сари остин ва доштани остину гиребон ба амал меояд. ана ҳамин тартиби ҷолиб. ай чунин менамояд ки шерхонов худро ҳатто дифоъ ҳам намехоҳад кунад ё чи тарзе ки аллакай муқовимат ҳам накард. бубинед, медонист ки дар муборизаи имрӯза мушкили зиёд ӯро албатта домангир хоҳад шуд ва бо як партофти ҷолиб фирдавс насимов ғалаба ба даст овард ва соҳиби медали тилло шуд.